Auzubillahi minash-shaytonir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Бародари аҳли ислом, Аллоҳ хайр ва хубиро хеле насибтон гардона. Дар як масъалаи муҳиме мехостам гап занам. Бо диққат гӯш кинен иншааллоҳ. Ба ин пара паҳлӯи ма бобои Қори Абдулвоҳида мебинен шумо. Мо чанд бар омадаам доштем ва ӯ рӯз бала муроҷиат кард, видео кард, мисол мара гап задак. Як чиз дигара ман гуфтам хотиррасон кунам барои шумо. Бародармон ҳаҷҷи умра, ҳаҷҷи фарзӣ аллакай ҳуи шидаге официально ба боварӣ гуфту гапо метонен занг бизанен ин номрода $1150 қатӣ аз Москва, Душанбе, хоб Ташкент, наздикиёи гостинисош, наздикиёи пеши аму чида Каъбада бигем метонен хурду хӯрокш қатӣ, гостинисош қатӣ дар ин нарх аз мақсад 7 октябр мераванд уже. Метонен аз ҳозира занг бизанен, харидорӣ кунен бо падару модаротон ёки худата кадоме ҳаста неста мисол хулоса метонен запис кунен ёки бихарен ба ин нархҳо иншааллоҳ сафарбар карда шавен. Худи Қори худаш мебара меёратон иншааллоҳ. Ин Қорие ки гапш задисам ин не. Ин Қорие ки дигари ҳамҷа худаш роҳбаладаш худаш иншааллоҳ мебаратона. Бо айноми ма гап зани уҷа бо оби замзам, сумкачаву эҳром тӯҳфатон мекунам. Айноми ма гап зани чизо тӯҳфае. Барои ҳамин фикр мекунам ки сухан ки занг биза ба боварӣ. Ирам Исмоил Тоҷикам реклама кардаги дар каналош ҳастай. Ям бародарай мо да муроҷиат кард, гуфт реклама дар кор ака. Масад мо ҳамихе мебарем миёрем ҳаҷ. Гуфтам мисол мара гап задак. Аллоҳ баракатш диҳа. Ана беҳад суханои хуб, беҳад суханои беҳтарин гуфту гапо. Бози ягон блогерам бигем хиёли мисол ба ихе гап, ба ихе суханои хубам мисол видео накарда буд, гапам назада буд. Ман миннатдорам. Мо дидем дигоҳоша ки чӣ гуна мисол видео кардан, дашном кардан, ҳақорат кардан мора аз зану падару модару ҳама чӣ гуфту гапо. Неки ҳазорон бор худоро сипосгузорем ки Қори Абдулвоҳид мисол бисёр як суханои хубе неки ҳар касере ки ин хи сухан мекунӣ бовар ку мефурашда вақте ки гӯш мекунад. Мо миннатдорем. Мо аму як камбудием буд, аму камбудиро гуфту гапо вақте ки як зазора ёфтан далав мисол қапидан фаҳмидӣ. Ам масъала қати мисол Қори гап задак камтарира мумкин дига хелам фаҳмода бошам. Иншааллоҳ бо мо хай гап задем. Ҳал шид кор, худоро шукр ҳал шид, ҳамаш хуб шид. Ана намехоҳам бо дар тема гап занам бисёри бадам. Барои ҳамин чӣ гуфтанӣ ҳастам. Бародари азиз, ҳар чизе ки Қори гуфт, насиҳат кард, и барои моро фахрае гуфти гапо. Мо фахр мекунем ки хе одам моро мебурад, насиҳат мекунад, гап мезанад. Мо қават гӯш мегирем. Вақте ки моро як бародари исломӣ исправит мекунад ку, ба номи Худо ман хафа намешавам. Вақте ки мара як бародар занг мезана, комментар дане занг мезана, номарои мара медонӣ. Меги бобои Рамазон, ту дар ин ҳамиҷа каҷ рафтӣ. Пота рост мон ки мақсад амихе. Ин хел мисол мара биган, ман ба Худо хоб мегум, гап нест. Хирсанд мешавам набарот ки як бародар дорам ки ман вақте ки чихеле ки Ҳазрати Умара гуфтанд ку агар аз сухани Аллоҳ ва Расул мақсад каҷ меброӣ, мисли чӣ ростат мекунем гуфтанд ку. Ҳамун чиза буд. Барои ҳамин мо ҳам ҳамчунин. Моро кадом исправит мекунад, моро кадом мега мисол нехе бародар занг мезана пригдад. Ё комментар да бинависа ҳеҷ гап надора. Фақат ба сухани хуб боша, ба сухани бад набоша. Бага ки бобои Рамазон ҳамиҷа ҳами хеле ҳамира исправит кунад. Мо бовар ба ҷону дил қабул мекунем. Акоме ки бад мега, бага бад гуфтан намешава бародари азиз охир. Бад дар кор нест гуфтан. Ака сухани хуб мега моро эҳлчаш мебурора ку, немиам ҳамчунин ай. Барои ҳамин бародари азиз ҳамин видеоро хостам бугум, гап занам ва миннатдорӣ хма барои Қори ма расондистам ки ҳазор раҳмат бобои Қори. Иншааллоҳ бо мо дар дига барномаҳо ҳам иншоаллоҳ бо иштирок мекунем. Яда масъалаи дига аст, хоҳад гап мезанем. Барои ҳамин ҳазор раҳмат бо дига бобои Қори. То видеои оянда иншааллоҳ ма гапа дароз намекунам, чизе буд гап мезанам мегум ба ҳамин иншааллоҳ.
خدای مهربان هممون در این زمان خودش نگه داره. فکراتونو در کامنت بنویسین. سلام علیکم.